субҳи санаи 28 феврал гурӯҳи наҷотдиҳандагони дастаи махсуси зудамали вилояти Суғд аз Туркия баргаштанд. Ин гурӯҳи 10 нафара ки ба ҳайати дастаи Тоҷикистон пайвастанд, дар кишвари Туркия 15 рӯз қарор доштанд ва барои бартараф намудани оқибатҳои заминларза саҳм гузоштанд ва бо ин васила вазифаи ҷонии худро иҷро ва ватанро муаррифӣ карданд. гурӯҳи наҷотдиҳандагонро дар раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар вилояти Суғд бо гулу гулдаста ва нону намак пешвоз гирифтанд. аввалин таассуроти онҳоро гурӯҳи кории барнома сабт кард. Ин гурӯҳ вазифаи худро ки наҷоти инсон аст иҷро карданд, аммо рӯҳияи ватандӯстии онҳо то дараҷае баланд буд ки ҳатто чанде аз шодӣ ашк мерехту қиссаи наҷоти инсони зинда зери харобаву вайронаҳоро нақл мекард. гурӯҳи дигар аз суҳбат бо президенти Туркия Раҷаб Таyyib Эрдуғон мегуфтанд, аммо муҳим ин буд онҳо ҷони инсонро аз марг наҷот доданд ва парчами давлатии Тоҷикистонро баланд бардоштанд. раҳмат ҳамтон, ташаккур барои дастгиритон, барои омодагитон. доим ин корро дар дасти дар Тоҷикистон нашавад, илоим фақат бар рӯзҳои навз бинем. Ки гуфт ин гапоя? Tayyip Erdoğan. Prezident Cumhuriyeti Türkiye Tayyip Erdoğan. 30 daqiqa davom doda hamid vaykat. Hamma vaykat etdi. Hamagi 3 ta zindayu birovardim, bu 217 ta jasadҳоро birovarda bas sohibошон споридим. Беғарзи вай бо тиловори, пул, пистолет, ярахо, сейфҳоро ёфта ба полис споридим. ин ҷавон Фазлиддин Сафаров аст ва яке аз командири гурӯҳи дуюми дастаи зудамали махсуси наҷотдиҳии раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар вилояти Суғд мебошад. давоми 15 рӯз дар Туркия қарор дошт ва рӯзи шашуми ҳодиса 2 нафарро, падар ва кӯдаки 6 моҳаро зинда наҷот доданд. мегӯяд ки падар дар ҳолати ногувор қарор дошт. пеш аз он ки ӯро аз зери вайронаҳо берун оранд, сӯзандору гузаронданд. ака онҷа чӣ хел гӯям вақте ки духтарчае ки 6 моҳ ки мо даруни вай бировардем, хонаи вайрона бировардем, вақте ки рӯшноӣ биромад, аввал гирист, гиря кард, чашмашо пӯшид, барое ки вай 6 рӯз дар торикӣ истодагӣ буд. нав ҳамин рӯшноиро дида гиряш омад. духтарча як овоз баланд вақти гиря кард. вия ки вақте мо бировардем бурдем, худи ҳамин ёри таҷлиш гирифта бурд даруни мошин. баъди вай мо шурӯъ кардем падари ҳамун духтарашо бировардан. падараш тахминан 35 сола буд. вақте ки мо рафтем дидем, вай ҳамун почкош ҳамун худи шифонери хона вай карда будай. болои пошам фромдагӣ будай, пош махкам буд. ҳамунҷа мо бо ҳамкорӣ бачаҳое ки ҳамунҷа мо қарор доштем, бачаҳо ҳамкор охтихтаи мо капилниса барое ки ҳамун қова кардан, барое ки 6 рӯз вай ягон хез хӯрока об нӯшокӣ хӯрдагӣ набуд. мо капилниса мондем барое ки вайшона қова гирифтам, барое ки бо давоми кор анҷом додан ва ёри таъҷилӣ бо ҳам вай кардем. перву помощ ёрдими аввал расондем. ба хушбахтона падарашам бировардем. наҷотдиҳандагон нақл мекунанд ки шурӯъ аз соати 3 субҳи 10 феврал ҷустуҷӯро зери биноҳои фурӯрафтаву вайрона оғоз карданд. то соати 10 худи ҳамон рӯз 10 ҷасадро берун бароварданд. онҳо мегӯянд ҷасадҳоро аз хонаҳои хоб ва ҳам роҳрав пайдо карданд, ба соҳибонаш ва ё мақомоти Туркия супориданд. тақрибан 48 дақиқа ҳамин замина такон додагӣ. дар давоми 48 дақиқа соати 4:58 тақрибан 48 дақиқа давом кардагӣ мардум ҳама ва хобанда дар ғафлат мондагӣ. дар ҳамин 48 секунд бисёртаи ҳамун ҷасаде ки мо бировардем дар болои диван ё бисёртараш гирехтагӣ вай шудагӣ, падез ба омадагӣ вуҷе дом фурӯ рафтагӣ, домои баланди наҳошиёна, бисёртараш ҳамин ғафлати хоб мондагӣ. лекин мо ҳодисаи ҳамин заминҷӯбӣ шуда санаи 19 дида баромадем. як намуд ҳамин замин 6 аз 7
таккон дод вай дод унҷа ҳеҷ илоҷи гирифтанаш нест. барои ҳамон мардумаш бисёртар дар ғафлат хоб мондагӣ, барои ҳамон хисороти ҷӯши ҷисадаш бисёр шудагӣ. ва санаи 20 соли равон мо дар ҳамин шаҳри Хатай бо президенти ҷумҳурии Туркия муҳтарам Таyyip Erdogan вохӯрӣ доштем. ҳар як сохтор қариб 20-30 давлат буд ҳамон ҷое ки мо вохӯрӣ доштем. ҳар як сохтор омада миннатдоригӣ худеша баён кард ба халқи тоҷик ва ба халқи канун давлате буд. Хуsusan омад бо мо қариб 20-25 дақиқа суҳбат кард. шумо гуҷо ташаккур салом дод ва миннатдоригӣ худеша ба президенти ҷумҳурии худ монд. асосгузори сулҳ ваҳдати миллӣ, пешвои миллат президенти ҷумҳурии Эмомалӣ Раҳмон хусусан гуфт раҳмати ман ё миннатдоригӣ ман ба он президент равона ё вай кунад гуфта. сардори раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулодда дар вилояти Суғд Баҳром Додиён ба гурӯҳи 10 нафараи наҷотдиҳандагони Суғд изҳори қаноатмандӣ намуда бо онҳо суҳбати озод ташкил кард. таассуроташонро шунавид ва аз фаъолияти пурсамарашон изҳори қаноатмандӣ намуд. ҳамчунин таъкид кард ки ба ҳар нафари онҳо роҳхат ба осоишгоҳ дода мешавад то саломатиашонро барқарор намоянд. ки дар арсаи сиёсат ин бисёр як баҳои баланди хучад додааст. барои ҳаминам бо ташаббуси бевоситаи пешвои муаззами миллат ва супоришҳои махсусан муҳим ки барои ҳамин корро бартараф кардан ва супоришҳои раиси кумита дигар сохторое ки ба ин муаззаб дар вазорати корҳои хориҷӣ барои сафарбар рамзани наҷотдиҳандагони тоҷик сафарбар кардан барои як обрӯи ватану миллату давлат аст. барои ҳамин мо кӯшиш кунем ки он боварие ки имрӯз барои мо сазовор шуда истодааст дар арсаи ҷаҳонӣ ки наҷотдиҳандаи тоҷик баробари тамоми он наҷотдиҳандаҳое ки он гурӯҳҳои наҷотдие ки аз тамоми дунё сафарбар шуданд мо ҳам қафо намондем. таҷриба дидем ки дар шаҳрҳои калон ин ҳодиса чӣ хел аст. мо шумо дар кӯҳу дарраву селомаду дигар таҷриба доштем. дар шаҳрҳои калон кадом корро ба анҷом расондан, кадом техника таҷҳизота ворид кардан дар кор. ина мо бояд ки дар асоси ҳамин пешниҳоди шумо ба роҳбарияти кумита ба роҳбарияти вилоятбар ки пешниҳод кунем ва он теорӣ мегӯянд оба дар хушка дидан дар кор. гурӯҳи наҷотдиҳандагони тоҷикистонӣ дар шаҳрҳои Қаҳрамонмараш, Ғазантепа ва Хатай 3 нафарро зинда наҷот доданд. беш аз 200 ҷасадро аз зери биноҳои баландошёнаи вайрона бароварда ба соҳибонашон супориданд. ба ҷуз ин маводи тиллоӣ, маблағҳои калон, яруқу аслиҳаро бароварда ба мақомоти Туркия супориданд. бо ин амалашон на танҳо вазифаи ҷонии худро иҷро карданд, балки номи тоҷику миллати тоҷикистонiyonро бори дигар дар арсаи ҷаҳонӣ муаррифӣ карданд. ҳузуршимов Нушкур ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоъоти Хабар.